баробари он ки таи солҳои охир бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳама шаҳру навоҳии кишвар дар соҳаи варзиш иншооти гуногун бахусус майдонҳои хурду калони футбол бо назардошти шароити муосир сохта мавриди истифодаи умум қарор дода мешавад, вале дар ин асно бинобар сабаби бепарвоии масъулини аксар шаҳру навоҳӣ дар вилояти хатлон майдонҳои варзишӣ мавҷуда дар ҳолати баду ногувор қарор мегиранд. ба ин мисол шуда метавонад варзишгоҳи марказии шаҳри леваканти вилояти хатлон ки замони ин иншоот низ бо харҷи зиёду ниятҳои неки рушду оммавияти варзиш бунёд гардида буд. ҳолати кунунии ин иншооти варзишӣ ки дар он ҳамзамон чорабиниҳои гуногуни сиёсиву фарҳангӣ баргузор карда мешавад, имрӯз майдони он дар ҳолати хеле ногувору ғайриқаноатбахш барои баргузории бозии футбол қарор дорад. нишастгоҳҳо то ҷое дар ҳолати хуб мебошад, вале манзараи майдони варзишгоҳ аз он дарак медиҳад ки барои дар ҳолати хуб нигоҳ доштани он муддати зиёд аст ки аз ҷониби масъулин ягон чора дида нашудааст. ин ҳам дар ҳолест ки дастаи сарбанди шаҳри левакан дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти хатлон шомил буда бояд барои хуб ҳунарнамоӣ карданашон пайваста дар машқу тамрин бошанд, вале чунин ҳолати бади майдон чӣ гуна метавон дастаро барои иштироки фаъолона омода намояд. мо як ду-се бозиро дар хона доир гаштем. ҳарчанд набошад стадион фарсудааст, дар барфу борон камтар корношоям шудааст, ҳаракат мекунем дар соли оянда стадионро бартараф кунем, омодаи хубием. гузашта аз ин агар майдон хубу барои бозии футбол қулай бошад, баробари дастаи мунтахаби шаҳр ҳамчунин дигар сокинон низ барои машғул шудан ба варзиш ҳавасманд мегардад, ки ин омил боиси рушди варзишу тарғиби тарзи ҳаёти солим мегардад. гузориши Парвези Хуршед барои барномаи иттилоотии Хабар аз шаҳри Леваканд.